Салом. Ин рӯз мо Дилафрӯза духтари дандон мебарем. Раҳмонали ай саҳар мара мега, ту барша, ман мегум, не, ту бар, ман духтари дандон метарсам. Ба хулоса омадем, ки ҳардумон мебаремша. Дандонош дар намекунаву вайронои дандонош соз кардан дар кор. Мактабшон да духтури дандон омада буд, проверка ида направление дода, ки дандоноша соз куна. Ай саҳар ино, ай дина шав ина мира дадаш ёфта, мега, азёд кунӣ. Нигоҳ кунед, агар мо як бор видео медиде, ҳеҷ набуда, холи буд. Аку гулои садбарг. Кани садбарг ва ё қоқу ном дорад. Мо мечиндем амёра, вай мекардем дар стадиони Спартак, мо да наздик буд, мерафтем, хелеро мечиндем, ба абадок барин чӣ мегӯям, вая хеле кружок месохтем. Ё бо фақат дар Спартак бисёр мебиромаданд, дар ӯ кӯчаҳои мо якта дута уҷа ҳам хазаб зард шуда ина. То мо мерем, обед мешавад. Чи духтур Раҳмоналӣ 100 бор таъкид мекунад: дара ҳуй намонед, светора нарасед, ягон чи начекит нагира, ҳам эҳтиёткорае, ки бай да берун намонед, дара ҳаматон набурое берун. Я 80-та задания мега, ба мерава. Ирӯз ята вай заказ карда буда интернет магазин, сарпасткунак барои Исфандиёра. Ҳамо соати севум омада, гуфт, тез равем, биёем. Наги, гармай, ма кашидум, дадат мега. О, дадаш, ман пӯшида будум. О, най, ма да уҷа кашидум, мондумша. Ма погодара дидам, 22 дараҷа гармай. Раҳмонали мега, не, не, борон мешавад. Ҳани охами аврчо қади борон мешида. Хай, ҳолиам гап тамом нашуда, кӯдакро хуш мегуфт. Ҳамин қадар раҳ омадем дар инами афтобӣ, да гармӣ. Духтурхона ирфто соати 12 кор мекарда. Аку бо обратно мерем, пага бо мебиёрем Дилафрӯза. Ҳама остановкаҳо шиштагиян, ҳам ҳаво гармай, як ҷодам ягон остановкаи соягӣ нест. Нигоҳ кунед, Раҳмоналӣ магазин дуромад, ов мехарам гуфтак. Чи ин чизои иди Пасха доштан ку, ё арзон шидиян, скидка 30%. Не, хеле чиян, харгӯшако, сабадчаҳошонда гуло дута оварда Раҳмоналӣ. Ов метиешона. Нишунам бибо. Хай, коғазошо даф кунед. И гирифта мешавам дури вай. Барам, али биёда пеши уна гулча шинонем шо. Чӣ да? Ҳеҷ нагуфтам. Ҳозир покупкаи Раҳмоналӣ интернет магазин омада, ҳозир мебинем, ки чӣ харидаи Раҳмоналӣ барои Исфандиёр. Гулоша овтиавли. Дар хонаи хой Фаромаз холодильник буда, ҷа агар дар ёдтон боша, Ман намедонам вай ҳам ях кадай барои чӣ хел шуда гирифтан рӯи вай ванна бурданша ки яхош ов шава. Ина иҷа дуровардианша ки ҳама овош чӣ шава бреза. Як якбора ҳар се холодильник ҳам хеле шуда. Ҳар се холодильник ҳам хе чиз ях ях ҳам хе вообще дида намешава яхоша. Беҳад бисёр ях кардиан ай чӣ боша ё ки нормально ҳамун чӣ хеле ки чизаш мондагӣ буд ҳамун чӣ меганша ҳамин номери чанда буд ҳамун хеле сода нарасидем вообще не ки намедонам ки чӣ ба инои хел чидиан. Агар ин ишам аҳамиятиен ина холодильники калониам аҳамият тем ку ҳам хештагия ина яхо танаш да яхош уже да друнуш дуромадагия чизе мемонум ки уже вайрон мешава ай бисёр яхи бад будана. Барои ҳамин ними продуктора иҷа овардагием зелин пелна не ки нигоҳ кунед и холодильник ҳам хелай морозильникҳошон анам хе яхо ай даҳан бинишон рехтеса. Ира тоза карда будем инҷа саҳарӣ ина ки нигоҳ кунед чор соата бо инамихе ях. Ман намедонам и холодильникҳо чӣ бало зада боша. Ластиниҳое ки дина харида будам ина дар танаи Исфандиёр. Ман бирам мегаям ираи мошин бирам. Иҷа биё. Не, оли бо миёй дасти мара ки биё мара бар. Тамом иҷозат гирифт мерава. Хурсанд шид. Ки ҳо, значит рафтан мумкин ай. Ина заказ дидам, оли омада, ман як чиз заказ кардагим, не ки пагаҳ бояд биёяд. Дилафрӯз. Як чизи майдаҳака мегиранд, як коробка калон меандозанд. Ӯ ваяй маъқул нашид, обратно роиш кун. Ҳамадаами хеле клёнка мефурам. Чириқ чириқ. Намедонанд чӣ кунам. Чӣ додай мо подарка? Тишоно. Чӣ гуфтанд? Фармард ваяй. Переводчик. Ма агар ки дурӯғ нагӯм, ай ҳамин ҷо омаданмон я панҷум ам хеле мехарарам. Якум харида буд, бо ба наздикӣ ята харида буд, эй безе ба ин намегирам мӯи сарам. Якум эксперимент мешавад дар Исфандиёр. Акӯи дафъа гуфт камтар качественнитарша мегирим, қиматтарша. Мехарид 20 евро. Ба дили худаш набуда яку ваё. Иҷа сундучок дошта, сундучок шама да наметавонам оли. Не, сундучок шахша бес накы. Чиба? Чӣ короида сундучок? Ида я пакет андоза. Ба батареям буда. И ҳам брица мекадай, вайша хондмо, ҳам сар пас мекадай. Но и уровень зарядка. Не, хеле насадкоша ба фикрам, зарядкаша ё свет. Интересно, ина и черам нали? Масла, сарта накана, муй сарта мекана мегира агар бе Зарядникаш. Ина ина. Танги рацио, рацио, будаку. Дача рацио. Ина китобчаш. Намебудай. Хай, хулоса инами багаж дад кунем, пага закази ма мебиям. Ма дане ки ҳамин сундучокш маъқул шуд. Барои пуло охир. Мегӯям қа пул дорем барои пуло. Президент дора. Чӯза ёд гирифтаи бая. Чӯз, ҷамона. Бай, бай, бра. Чени ҳамин будай бо. Хай ҳо бура иҷозат додем. Дар гулкунира ёд гирифтай. Вай рӯз 3 минут гумуш кардем. Гуфтем куҷо шида? Ҳам ма гуфтум ки дар берун рафтагай гуфтум. Дар буромадан ки берун буромадай. Ҳо дар ҳуй кадай худаш буромадай. Ина ирам қати ҳаму гул вай гуло гирифтай. Набини чӣ хел вазай мо кувшинчак майдача буд. Мегири дар рӯи меандозӣ. Дар рӯи ирам гул будак. Ҳам хеле гул. Ҳамаам хел чизое ки барои ичон буд 30% арзон шудай. Озодӣ ҳама берун мераванд. Исфандиёр ай берун омад. Нигоҳ кунед. Истоя минут. Дадаш мороженое кадаш ай чи груша. Ай нок. Э борича бе. Нигоҳ кунед ина. Ина. Подписчико чӣ гумак инам қа кор мекуна. Ушамам ха кард, ишамам тари кард. Ман намедонам ё ино махсусам хеле ай Дилафрӯза мегум чӯ ти хеле мекунӣ мега ин модай. Дина май намира дина харида будум. Биё кани мороженое та бинем. Даҳ кило гӯште ки Рамонали харида буд ку устуғон. Я устуғон я ҳама калонша омада духовка. Як намедонам ози чӣ шидай. Дама, блюдай ма. Чия, ина ҳеҷ ка намехӯрад, просто барои зебай. Лимона намедонам Рамонали мехӯрда боша худаш лимон гуфт. Болгарскиро ман нағз мебинам. И грибиёро бичиштян. Инам хая устухони капа калона. Ҳоли намедонам 10 кило устухон харида буд. Чанд қай дигаш мондай. Ҳар якташ нам хеле. Ана бояд месуд хе чут мебурдиш. Ҳозир ман ина дар тарелка мемонам. Ҷата ман соус кардам. Соуси худ тайёр мекунӣ ку томатный сок, ята приправа да друж. Ина гӯшти мора бардоштем. Инам хеле Рамоноли мега ча ту устухон мегӯ устухон нестай ку пури гӯштай. Дар назари ман устухонай. Неки нестай фақат нами устухон. Стойкаш устухонай тамом. Что омада бо иштиҳоятон. Биёен халқ. Намебиёи чикор. Мисли ҳамешагӣ. Шӯрбо ма ира аввал ҷӯш хонда будем да. Шӯрпаза гуфта баъд дар духовка монда будем. Ё уже шӯрбора хӯрдан. Биёен охе.